ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, мухлисои канали Автотв, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик, дӯстоне ки аз тамоми гӯшаю канор навори моро тамошо кардестен, шуморо дар канали худам хушомадед мегӯям. хоҳишмандам меҳмонҳо бошед, агар пеш аз тамошо кардани навор лайкаро бизанед, дар канал обуна шен ва чӣ гуна хонаҳо ман имрӯз баҳри шумо пешкаш мекунам. акбардоро баъзе вақт бо як навори мо хона савдо мешава, бо як навор дига баъзе одам хона мехарад. дӯстони азиз, ин эълон бениҳоят эълони муҳим аст. ҳар касе ки дар шаҳри Бухтар дуҳуҷрага хона ё ин ки квартира барои фурӯш дошта бошад, агар ба шароити пардохт, мақсади гап ки ҳар моҳа мисли бонк ҳамин акае ки рақамоша дар таги навор мондагӣ мешавад, бачаҳо хоҳишмандам дар Бухтар агар дуҳуҷрага дошта бошен, ҳар моҳ акамон метавонад ки шумо дар 5000 ё ин ки 4000 хуллас бо худи ҳамин ака мақсад ки суҳбат кунен. хоҳишмандам ҳаст бардорое ки хонаи зиёдӣ дорен ва савдош кунен. ҳадаф оҳиста оҳиста хуллас хона харида додани ҳамин акамонда. илтимос бетараф набошен, дар ҳамин рақамҳои худаш занг бизанед. ба эълони якум мегзарем дӯстони азиз. эълони якумон якта хонаи фурӯшӣ. навора вақте ки мо мемонем, баъзе вақт шумо зангшон мезанед, савдо кардагӣ ҳо бардоро меган савдо кардем, аз сабабе ки ҳаст наи шербачаҳое ки навори моро тамошо мекунанд, як рӯз мақсад ба таби дили худшона хона меёванд. хуб дӯстони азиз, ин хонаи фурӯшӣ дар Душанбе аст, дар поёни Корбон, ки дар пост наздики роҳ ва масҷид. дӯстон, наздики роҳ ва масҷид ду дар хона дорад, ҳамагӣ 48 метри квадратия, дом бошад доми севишонага. бовар кунед, агар дар ҷои обуд аст, хона ҷои обуд дай, ҷои конкретни обу свет ё мушкил неста. ин ҳол наздики аптека, нақлиёт тамоман мушкил намешавад. бо нархи 300 000 сомонӣ дуҳуҷрага дар поёни Корбон, касоне ки сухан карден, мақсад дӯстон ки акаҷон илоҷ бошад то 250 260 максимум 300. ина марҳамат максималиша имрӯз мо равон кардам ва пешкашмон кардам. тамос гиред тавиқи WhatsApp рақамҳои +7 904 675 3695 ё ин ки ба +992 985 6380 6383 узри зиёд. ҳолати хонаро дидестем чӣ хеле состоянша, худтон баҳо битен. дӯстон, агар ин ҳамин хел хонаҳо бошад, баъзе вақт ба як навор баъзе аз дӯстои мо хуллас хонаи худшонро савдо мекунанд, бо мешавад ки бо як навор як каси дигар соҳиби хона мешавад. бетараф набошем. ҳолати хона гуфтам ку бад нестай, ё мушкил нест. хуллас гапҳо зай, хона озода барои зиндагӣ кардан 100% муҳайё кардагӣ. дар масъалаи ҳаммомш боша бардоро, ана ҳаммомш ҷудо ай, ҳаммом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо, яъне ки якҷоя нестай. 48 квадрата ду дар хона дорад, доми севишонага аст. марҳамат касоне ки мехаранд занг бизан, касоне ки намехаред хоҳишмандам, яъне ки ғамшон натен. мегзарем ба эълони дуюм. бардоро ки шумо хона доред ва шумо дар якта дигар кароват мутарасад. каровати фурӯшӣ бардоро. каровати фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. кандакориш бошад маҳз бо даст. медонед чӣ қадар ида меҳнат, чӣ қадар завқ, шавқ расхочидагӣ. як дона ҳамин караватҳо бардоро 38 000 сомонӣ. масъалаи дастафкаш тамоми ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистони худ монда, мақсад худшон аз ҳисоби худшон, яъне ки дастафка мекунанд, мебаранд бетатон. рақамҳои 931 04 02 02 ҳам WhatsApp дора. хоҳишмандам касоне ки агар харидор бошед, ин зебогиро бардоро бинед, ин кандакориро ин бовар кунед, агар бениҳоят хуб аст. размераш 2.5 ба 3.5 ай. кандакори дастӣ бо тахтаи қоқ сохтагиам. дастафка тамоми ҷуда, хулас гап мебарам мемонам установка. установкашам ҳатто бепул. занг бизанед фақат харидорро, хоҳишмандам.
ба эълони сеюм мегзарем. Як тайгар хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, дар шаҳри Душанбе, дар инами поёни корвон аст. Дӯстони азиз, дар поёни корвон маҳаллаи Қаҳрамон меган. баъзе аз бардоро шумо хоҳиш карден ака ҳамин хонаҳои заминӣ бошад кадом нархи навои мақсад ҳаст. баъзе бардорое ки зудтон мераса барои харидани ҳамин хона. се ҳуҷраага дорои 3 сотиқи дигар замин ва барқи доимӣ ҳуҷҷатҳо тамоман мушкилӣ намешавад, яъне ки бе ягон мамнуият. марҳамат, рақамҳои акар мондагиам 939 22 6041 ё ин ки 30 808 024 марҳамат занг бизанед касоне ки харидор бошед. нархи хонара 730,000 сомонӣ гуфта истоданд. ҳамчунин хонаҳо бошад барои рек. марҳамат, ҳам дар аввал ва ҳам дар охири навор номерои мо ҳастай. каналҳои хуб ҳаст дӯстон, мегирем насиб боша бо як навор шумо савдо мекунед хонаи худтона. марҳамат, тамоми чизи чораш бениҳоят хубай. мақсад ки хонаи нағз, нархшам хуб буд. ба эълони чорум мегзарем. боз як тайгар хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. анааш бошад бародаро дар Қартегинский. иборат аз 4 дар хона ва 4 сотиқи дигар замин. дуюм ошёнаш бародаро масдарай мансард бо нархи 280,000 сомонӣ. бо нархи 280,000 сомонӣ. тамос гире рақамои 901 06 01 14 бародаро. хуб, якум ошёнаш катур кардагиай. ира ба назар бигирем бародаро. тарафи канишкаи маршруткаҳои рақами 5 то хонара як 800 метр. хай бародаро поотона хун медава. ба эълони панҷум мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар повороти Ленинград аст. коробка пешкашка акаҷон илоҷ бошад бисёртар шавад аз Душанбе тарафои повороти Ленинград. хуб, ина марҳамат ака монда занг бизанем. ду ҳуҷраага 54 метри квадратӣ ба ҳисоби коробка. дар ошонаи дуюм айни ҳол амин қарор дорад. хитон ира мегирен бо маблағи 265,000 сомонӣ ва боз аз ҷайби хитон расход мекунем барои давом додани ремонти хона. рақамои 987 72 53 85 да марҳамат касоне ки харидор бошанд занг бизананд. навастройка ҳолаташ коробка без ремонт. ира ҳамон ҳоҷатхонааш бардоро ҷудо мешавад. пакка хай иҷода атаплен нестай. иҷозати таъмир додан ҳаст. лифт ҳам дора. ба шашум эълон мегзарем дӯстон. боз як тайга квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. анаишам боша бардоро дар поёни корвон аст. дар роҳи гимназияи Нуриддин меган. аз роҳи калон ам Душанбера аз роҳи калонаш бардоро ҳамагӣ 500 метр анамиқа разинса дора. ҳозир дӯстон нархша мегӯ фикр ақидатона дар комментария бинависонед. бо маблағи 298,000 сомонӣ. як ҳуҷраага 37 метри квадратӣ дар дуюм ошёна аст. хеле ҳамин хона. мепурсен ака мегӯян ин навастройка. бале бародарҷоно, навастройка аст. таъмири нав, санузел, ҳамом ҳоҷатхонаш и яга бародаро. атаплениям ҳастай. тамоман дилтон дур нарава. фақат харидорҳо бошад. агар маълумотро мондагиам як бор дигар бо сихатон бахонед. мегзарем ба эълони ҳафтум. эълони ҳафтум чие? боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. нами дар гравзаводе бародаро. тарафи корвонда назди бозори ҳаёти нав. ҳолати хонаро хитон бинед. сасаяша ба обтем бародаро. як ҳуҷра ва 35 метри квадратӣ. анаиш ҳамоми ҳоҷатхона и ягай. ҳамом ҳоҷатхона як дӯстон. хона кушоди хишрӯ рости гап. дар ошонаи якум ҷойгир аст. хеле ҳамин хона 316,000 сомонӣ нархи хонара кардан. 316,500 сомонӣ. тамос гиред тариқи WhatsApp рақамҳои 802 68 89 89. навастройкай. ин ҳами дом ҳами домай. ҳамон ҳоҷатхонаш ягай. атаплени надора гуфтамонтон.
об ва барқи доимӣ дар наздикӣ мактабу масҷиди бозор ҳаст. ҳуҷҷатош шартнома дора бардор. Одамо омада зиндагӣ кардеса мега. Ба эълони ҳаштум мегзарем. Боз як тайёргар хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Итак бигирем шерои нар дар мошинбозори нав аст. Дар якум кӯчаш, дар кӯча якум. Ду дар хона дорад ва 2 сотиқи дигар замин дорад. ҳавлиш боша 1,5 сотиқай. Ак обши ҳисоб кинем 2 сотиқ мешава. ҳавлишаш 1,5 сотиқай. 285,000 сомонӣ. Тамос тариқи WhatsApp рақами 985 000253 да марҳамат занг занед. ҳавли таъмири замонавӣ худон дида истодаем ки бад нест. Метавонем ки багиряна омада зиндагӣ кунед. 285,000 рақамои 985 000253 да ҳатман занг занед. ҳуҷҷаташ 100% тайёр. Обу барқ ҳаст. ош дар ҳавлӣ доим меояд. яъне ки гуфтем онам постоянно. Ба эълони нуҳум мегзарем. бовар кунед агар бародарҷонои ман шербачо ҳамин квартира як маротибар ба шумо ман пешкаш карда будам, савдош накарда будастай. 1-2 нафар ваъда додана дига нагирифтан хонара. открита мегум то шербачо ҳамин хона дар Душанбе аст. дохил мешавад ба ноҳияи Шоҳмансур. кӯчаи Жилмастӣ дар яъне ки Қаратегинский. 4 дар хона ва 2 сотиқ замин дорад. 2 та ҳамом, 1 тайгар ҳоҷатхона. ошхона ва калидор плюс-и. тамос гиред рақамҳои 4 35 70 ё ин ки 935 54 93 63 да занг занед. ҳуҷҷат тайёрай, ҳама 100%. хонаҳо хулас 3/4 ана хеле анда карочи. таҷҳизоти зарурӣ, муомилаи хуб дорад аз номи канали мо. нархаш $45,000 бардор. $45,000. мегзарем ба эълони даҳум. эълони даҳумони як тайгар хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. хонаи заминӣ. ғиштош боша шербачо ба ғишти пухта. ғишти пухта қатъи. савол метен баъзе шумо ки ака чӣ ба мақсад хеле хонаи хишти пухта аз хонаи лои фарқ мекунад нарх навош. бародаро хишти пухта дар зимистон хонаи шумо гарм мешавад, дар тобистон беҳад нарм, яъне ки гуфтем одам салқин меяд. 3 дар хона дорад, 6 сотиқи замин дорад. дар шаҳри Бохтар дар Қуронтепа деҳаи Файзбахш, Крупский ҷамоати Заргар. 230,000 нархи хона рафтесан. рақамҳои 30 71 76 76 да марҳамат занг занед. расидем ба анҷоми барнома. аз шумо эҳтиёна хоҳиш. пеш аз рафтан то як таи лайка бизанем, баъд бирен шарбачо. дар канали мо подписатсия кунед. аз шумо ҳеҷ чиз намерава. барои реклама кардан, барои зуд савдо кардани хонаи худ марҳамат метавонед ки ба канали Автотем муроҷиат кунед. ғайр аз ин тикток ҳам ҳаст шарбачо. боқӣ дар паноҳи худо. ба шумо ташаккур мегум ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори маро тамошо кардем. ман аз ин миннатдор бардоро. то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошаду паноҳтон ба худо.